ҳамдӯрон азиз, салом алейкум. имрӯз 10 майи соли 2025 қарор дорем дар ноҳияи Варзоб дар хонаи яке аз мутахассисон оиди парвариши хорч ё грибы ё замбурӯға мегӯянд, навъи вешенки валиҷон дар хонааш анамхел истеҳсолоти замбурӯғ бо номи вешенки, дар тоҷикӣ вешенки намедонам чӣ мешавад. хар замбурӯғ да ба роҳ мондааст ва валиҷонро савол ҷавоб мекунем. як ду савол оиди ҳамин замбурӯғпарварӣ. ман инош аллакай мондагӣ бояд ки замбурӯғ баровардам. хел валиҷон, чанд сол аст ки шумо ба замбурӯғпарварӣ? 3 сол аст. дар 3 сол мутахассисам шудед? ҳамашро медонед? баландтар ҷавоб диҳед. бале, мо омадем хонаи шумо навор гирем ва шумо гуфтед ки мехоҳед ки ба ҷавонони Тоҷикистон пешниҳод кунед ки ба замбурӯғпарварӣ машғул шаванд. соҳа аст ва барои пешрафти озуқаворӣ ва талаботи бозор хеле хуб аст. яъне ки даромади пулӣ дорад. ҳамин 1 килои ҳамин чанд пул аст? дар бозор 1 килош 40 сомон. 40 сомон аст. биед кушодтар ба ҳисоб меонам. биед як ҷой кушодӣ равем. ман як ду савол дам шумо. валиҷон, шумо ҳозир дар бораи ҳамин чӣ хел парвариш карданаш ҳамин дар 1-2 дақиқа гуфта гузаред. барои тайёр кардани ин чӣ кор карданда кор? ҳамун тарзи гидротермӣ меган. мисол нами шолхара катика мегирӣ. шолхае ки аз пахта боқимондаи пахта мегирӣ. дар бочка мисол дар ягон чи ба то 75 градус меҷӯшонӣ ё ки парастерилизатсия меган ё стерилизатсия меган. баъд ҳамуна баъде ки температураш ғалтид бо тухмиша мезанӣ. тухмиш нами ҷое ки сафед астайку инамин тухмия уже вай кадеста ҳамира сафед кадеста ина ва и навша ани хел мешавад. ин чанд моҳаш? ин аллакай уже як ҳосил додагӣ ина инҷо шояд неку гирифта. як ҳосил додӣ. ин дига ҳосил наметиҳад дар ҷояш истад. то 3 ҳосил метиҳад. то 3 ҳосил метиҳад. яктай ҳамин то чанд кило метиҳад? то 3 кило, 2.5-3 кило, минимум 2. чанд аз рӯзе ки ҳамина закладка мекунед, яъне ки бордор мекунед, мемонед? 60 рӯз дар бар мегирад. то 14 рӯз аллакай вақти инкубатсиониш ба охир мерасад. баъд то 20 рӯз уже якум ҳосилаш мебурояка. баъд дуюм, сеюм ҳосил. сеюм ҳосил гиред то сеюм сол 60 рӯза дар бар мегирад. ҳамин 2-3 кило 60 рӯз дар бар мегирад. бале. ман инҷа заминро тайёр кардед. ин чӣ ном дорад? ин чӣ аст? блок халта, ба тоҷикӣ халта мешавад. аз халта дарони ҳамин шулха дорад. шулха каҳ ва каҳ. шулха каҳ ва тухми ҳамин хорчи нави вешенки. забондонҳо вешенкиро кани ба ман тарҷума кунед. вешенки анакун инро шумо мефурӯшед? ҳам хеле тайёр карда одаморо омӯхтанд. агар хоҳишмандон биёянд шумо мешавад. на рақами ма гирен мешавад ки дар WhatsApp нависанд. не, рақами шумо ман дар боли ҳамин эълон мемонам. мешавад. барои ин реклама ман аз шумо пул намегирам. мақсади ман ягона ҷавонон ёд гиранд ҳамин вайро корро дар хонашон ба роҳ монанд то ин ки пул кор кунанду зиндагиашон пеш равад. яъне ки ин чанд пулами якташ? 35 сомон. ҳамира шумо буд карда тах карда метиҳед, бурда мемонанд хонашонда. акун ма нагӯед инашам ёд метиҳед? ин тарзи тайёршам ёд температурау намнокиаш чӣ? ин дар ҳавои миёнаи то 18 то 25 градус. 18 то 25 градус гармӣ. намнокӣ чӣ? 65 то 80% бояд. 65 то 80. яъне ки хеле бино бошад, агар ва бино лоӣ бошад ё ки бетони ҳам бошад мешавад. фарқаш нест. яъне ки фақат ҳамин давои ҳавою намнокиро ки шумо риоя кардед ҳамин мешавад. дуруст? ҳамдӯрон азиз, ман телефони валиҷонро мемонам.
همین خلین اگر شما خریداری کرده باشید با تماس میبرید اگر که گریبنیکی کردنی باشید یعنی که خورچ پروری رو مقصد داشته باشید نیت و آرزو داشته باشید زنگش زنید میبینید خریداری میکنید 35 سوم از یک دونه همین تیار کرده میتید به شما برده در خونهاتون انمخیل رخت میکنید همخیل میشه در روی زمین هم رنگ کریپیچ جابجا تورباتور مونن نمیشه نه بسیار بردنش در کار کو رخت کنن خوبتر نمیمونم خیلی مقصد برای آدمی که نو کار سر میکنن نو شرایط ندارن این خلام کنن میشه خیلی کریپیچ میمونن یک نه مثال همین خچه تورباتور میچینن رنگ کریپیچ برای همین تورباتور کنی مونید ده مونید کنی مونید مثال نمیخواد تو بلند همین تو چند متر کم ممکن وقتی که سفید شد بعد میشه که چند قدری که بلند میشه نه که این وقت همین در یاد مونن بس برای که یا خودش گرمی میتید بعد وایرون سفید شد گفته شما همین در نظر دارید رنگش هم خیلی شده وقتی که نو میکنید رنگش سیاه بعد استوسه چند روز رنگش هم خیلی سفید میشه 14 15 روز رنگش سفید میشه برای چی دهنینه بستید فیلتر چی فیلتر هوا شده نباید باشد نه بعد اینجا چه زدن میبروید این کاغذه وای میتونه برونه این هم نوکه کوکا کاغذ زده سوراخ میکند خودش همین گازیت خودش سوراخ میکند می هم دورانیزی عجب بود اصلا همین کاغذم سوراخ میکند خودش سوراخ میکنه من ببینید گریبی بشین که ناوی розовый цветай и чиндагиаша неки ини ҷадар неку кам кам примор да гирифтага розовый ин ранги сурхча аз ин хӯрокҳо таомҳо тайёр карда мешавад дуруст хай валиҷон худо ба шумо баракат диҳад мо рақамҳои шуморо мемонем ҳамдурон азиз ҳамин дар нанависед нархаш чанд пул инаш чанд пул ҳамин телефонро рақамашро мемонад ҳамин шумо занг занед агар як сомонӣ шумо ҳам намеравад ки қатъи ҳамин бача ҳамсӯҳба шавед нархашам гуфтем ҳамашам гуфтем ноҳиям қишлоқашам гап мезанад адресашам гап мезанад кадом қишлоқ будагиша тарафи дараи харангонда баъд ҳамаша ба шумо гап мезанаду шумо мехезед мебиёед ҳамдурон азиз инҷа бакаул меҷи қишлоқ номаш чӣ буд харангон қишлоқи харангон ноҳияи варзоб манам хеле гирибӣ вешен ки ҳамдурон азиз дар паноҳи худо бошад илтимос гапҳои ноҷона нависед